Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом.Тj. Памнагачисленам просьбам гуфти урусо мо як набор тайёр кардем ки дар ин набор фақат хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе мешаванд. Тақрибан 3-4 хона ҳавлӣ мебошад, дигарош ҳамашон хонаҳои секция бо аксарияти хонаҳои секция аз новостройкаҳо мебошанд. Барои ҳамин дӯстони азиз лайкро фаромӯш намекунем, ҳатман ба канали мо обуна мешавем ва фикри худро оиди ҳамин гуна наборҳо дар комментария менависем. Ва хотиррасонтон мекунем ки агар шумо хона кофтеста бошен, танҳо дар комментария таги ҳамин видео нависен аз куҷо чӣ хали хона ба шумо дар кор. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ба рақамҳои барои реклама буда дар борои экранай, танҳо дар ватсапаш сурат ва маълумоти пуррая оиди хонатон равон кунед. Дӯстони азиз, бисёри бад гап намезанем, рафтем. мегузарем ба якум хонаи фурӯшимон. Духонага квартира дар сеюм ошёна 45 метри квадратӣ, бинои новостройка мебошад. Дар поёни корвон поёни корвон, яъне ки ай ҳамун поёни корвон 3 километр мерай, баъд ҳамин дом мешава, ай и дом бо ягон 7-8 километри дига мерай, мошинбозор мешава. Нархаш 150 000 сомонӣ. Якхонага квартира дар ҳафтум ошёна, бинои новостройка мебошад, дорои 50 метри квадратӣ, бе ремонт, коробка, дар Хитобозор ҷойгир аст. Нархаш 200 000 сомонӣ. Алишам мешавад, савдоям дорад. Ва Хитобозор, касоне ки надонанд, ба фикрам агар хато накунам дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дохил аст. Баъди ЖД вокзал поён мерай, баъд ҳамин Хитобозор мешавад ва Хитобозорда ягон секция нест. Ин якум хали новостройка мебошад дар ҳамун территория, якум хонаҳои квартира мебошанд. уҷа ҳамаш ҳавлигӣ буд. Барои ҳамин айни ҳол нархуш беҳад арзонай, ҷош уқа престижи нестай, не ки нархуш беҳтаринай барои шаҳри Душанбе. Якхонага квартира дар ҳаштум ошёна 40 метри квадратӣ, бинои советӣ мебошад. Нархаш 275 000 сомонӣ дар автовокзали шаҳри Душанбе. Ва бародаро, ҷош хубай, автовокзал ҷои беҳтаринай, барои ҳамин нархаш камтар баланд. хонаи фурӯшӣ дар Султони Кабир, якхонага квартира дар ҳаштум ошёна 50 метри квадратӣ, бинои новостройка мебошад, бе ремонтай. Дома айни ҳол сохтестанд, 12 ошёнага мешавад дом. Нархаш 240 000 сомонӣ. Дома иншоаллоҳ сентябри соли 2021 месупорад. ҳавлии фурӯшӣ, як этажа, 3 дархона, 2.5 сотик замин, кухня, 2 ҳаммом, 2 ҳоҷатхона, подвали калон дорад. Айгипразем 4 километр қариб дурай, дар маҳаллаи Шайнак. ӯ маҳаллаи Шайнак боша, наздикии Ҳисор дамгӯем мешава. Плошади хона 250 метри квадратиай, нархаш 300 000 сомонӣ, савдоям мешава. Ва бародарои азиз, ҳайрон нашавед дар нархҳои ҳавлиҳои Душанбе. Замин дар Душанбе беҳад қиматай ва барои ҳамин чӣ намуди ҳавлӣ агар бошад дар Душанбе, нархаш беҳад баландай. Асобина агар ҳавлиҳо дар тарафҳо 112 микрорайон боша, ё ки Колхоз Россия, ё ин ки дар вай бошад, дар назди посольствои Америка. Нархҳо беҳад баланданд. Иминами хонаи заминакӣ. хонаи фурӯшӣ дар Диагностика, духонага квартира дар 4 ошёна, бинои советӣ мебошад, 42 метри квадратӣ, бо ремонти миёна, дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир аст, шаҳри Душанбе. Рӯ ба рӯи коммерческий институт, кооператори пешина. ҷош беҳтаринай, иваз мешавад бо чорхонага, бо подвал дора берунда. Нархаш 270 000 сомонӣ, савдоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, духонага квартира дар якум ошёна, бинои советӣ мебошад, 46 метри квадратӣ. Ремонташ нав кардагиай бо гуфти соҳиби хона. Нархаш бошад 240 000 сомонӣ, савдоям мешавад, срочно
фурухта мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ваданасос. 2 этажа ҳавлӣ мебошад, 4 дар хона дорад, 5 сотик замин. хонаҳош обши 200 метри квадратиянд. аз чораҳаи ваданасос то хонара 3 километр роҳи асфальт мебошад. 2 хонаш таъмири миёна дорад. масоҳати заминаш чӣ ки гуфтем 5 сотик мебошад, 5 сотик не 4.5 сотик қариб. об ва барқаш ҳама вақт ҳаст. нархаш 270 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Яхонага квартира дар 6 ошона, бинои новостройка мебошад, ҳамагӣ 30 метри квадратӣ. ремонташ навай, дом худаш 7 этажаяй, назди роҳ дай. евроремонт, лифт, свет, об ҳама вақта ҳаст. дом техпаспорт дора, наздикишда бозори Султони Кабирай. нархаш 207 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Гипразем. Яхонага квартира дар 5 ошона, бинои советӣ мебошад, 37 метри квадратӣ. хона открытый лестницаяй, дар назди донишгоҳи молия ва қарз, наздикии хона бозор. садик мактаб дар наздикишай ва термекс канализатсия ҳамаш қоидавӣ, ҳама условиёш ҳаст. медурӯи фақат зиндагӣ мекунӣ. нархаш 179 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар жилмассив. 3 хонага квартира дар дуюм ошона, бинои советӣ мебошад, 48 метри квадратӣ. барои 3 хонага беҳад камай рости гап. дом худаш 4 этажаяй, дар наздаш мактаб, садик, бозорча, поликлиникаи 3 ҳамаш дар наздикиёшай. нархаш 300 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рости гап ба фикрам камтар қиматтарай барои ин хона. хонаи фурӯшӣ дар повороти аэропорт. Яхонага квартира дар 16 ошона, бинои новостройка мебошад. хона худаш коробкая, беремонт, 57 метри квадратӣ. дом аллакай тайёрай, метонен дароину ремонт кунеша. застройщикаш нағзай, застройщики надёжная, шаҳри зебои муяй. нархаш 275 000 сомонӣ савдоам мешавад. ва ҳамин хона не доме ки 4 доме ки якдигарашон нигоҳ мекунанд, ин дом неста, не баранги ҳамин назди ҳамин доми 4 этагада анами доми фурӯшия. хонаи фурӯшӣ дар Гулпарвар, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. рости гап нафаҳмидам ҳамин Гулпарвар куҷояй, ба фикрам тарафҳои Корвонай. яхонага квартира дар дуюм ошона, 30 метри квадратӣ мебошад, бинои новостройка ва ремонташам навай. хона ба тамоми шароитҳои замонавӣ, фақат медурӯи зиндагӣ мекунем. ягон харидор бошад суҳбат мекунем, одамҳои бекору беҳуда занг назана, мегӯяд соҳиби хона. нархаш 180 000 сомонӣ савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ якхонагара духонага переделка кардагиам. дар 11 ошона, бинои новостройка мебошад, 45 метри квадратӣ, дар назди бозори Балх. дом худаш 14 этажа мебошад, назди роҳи Калонда. евроремонт, свет, об ҳамавақта, техпаспортшам дора. нархаш 285 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Колхози Россия. яхонага квартира, 2 хонага переделка кардагиам, дар 9 ошона, 48 метри квадратӣ, бинои новостройка мебошад, ремонташам нав. воқеъ дар даромадгоҳи Колхози Россия. нархаш 273 000 сомонӣ савдоам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавор. мон дӯстони азиз, ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментария фикри худро Оиди навор ва Оиди каналмон менависем. агар ин видео просмотрҳои хуб гира, то мо ҳатман қисми навашро меброрем, ки дар онҷа аллакай дар бораи дигар районҳои шаҳри Душанбе гап мезанем, яъне хонаҳои фурӯшӣ аз дигар ҷоҳо, мисол аз цирк мешавад, аз Птовский, аз дигару дигар. ва агар шумо дар ҳамхали Фармад махқул боша, ки масалан аз як шаҳр
танҳо аз ҳамин шаҳр мо хона партоем, яъне ки мисол танҳо аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, аз Кулоб, аз Бохтар ва ғайра. Агар ҳамин формат маъқул боша, дар комментария нависем ки аз кадом шаҳр мо ҳамхали видео брорем. Агар бинем ки масалан аз Бохтар бисёртар шавад, мо ҳатман меброрем видео Оиди хонаҳои фурӯшӣ танҳо Бохтар. Бинем агар аз дигар шаҳр бошад, аз дигар шаҳр меброрем. Хулас дӯстони азиз, раҳмати калон барои он ки то охира навормона тамошо кардем. Барори кор шумода.